ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Хонатеҷе. Мардами ғариб, мардами сарбаланди тоҷик, солен хубен. Ирӯз 11 июни соли 2024 1000 рубл дар амонатбонк 120 сомона 80 дирам. Навора бо диққат тамошо кунед, ба хотири шумо замино хонаҳои арзон ёфтем. Рекламатон мекунем бачако. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. мо рекламаш карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наварда ҳастай хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд, аз шаҳри Истаравшанд, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Сарбанд, Леваканд, аз шаҳри Турсунзода, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Данғара, хулас навори зур. ба хотири пешрафти канали Хонатеҷе як дона лайка бизанем бачаҳо, дар канали мо подписатсия кунед. ана ака навора сар мекунем. нафарое ки дар Федератсияи Россия ҳуҷҷат надорен, чи зан чи мард фарқ надорад. Инами бародари мо Шаҳрёр да муроҷиат кунен ки ира тамоми блогерои машҳур реклама мекунанд. Дар шумо я студентский билет мекунад ки шумо метавонед 1 сол озод бигарден. одами боваринокай ба дили пир будроен бинависинша. ҳазор мегзарем ба якум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ. бо диққат маълумотро гӯш кунем бачаҳо. ноҳияи Рӯдакӣ масоҳати замин 5 сотих 165 000 сомонӣ. ин хона мебинен, ин хона дохил намешавад бачаҳои азиз. адденни тарафи замин ҳаракат мекунем. мега ки замин дар тарафи фабрика, повороти Ленинград, об ва свети доимӣ, масҷид, мактаб ва мағозаҳо ҳастанд дар наздикиш. ҳамиқа ки масҷид дар пушти хона будааст. документҳои замин 100%. барои тамос гирифтан ҳамин рақамҳои 900 да занг безанем ё ки WhatsApp аз Русия бачаҳои азиз +7 977. анамо боло да нигоҳ кунем ба семенблок временка бардошан ҳамин заминда дохил мешавад бачаҳои азиз. ин хона отдельне. нашоти замин рақамҳои WhatsApp ё ки дастӣ занг зада маслиҳат карда бигирем дар ҷои беҳтарин. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлегӣ, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Навобод дуда қарор дорад. ана ҳамин ҳавлӣ фавран фурӯшӣ 180 000 сомонӣ. дукомната, масоҳат 7,5 сотих. анами ҳавлӣ. ин тараф хонаҳо тайёр барои зиндагӣ. боз аз тарафи дигар ина мебинен битоно барои хонаҳои дигар рехтагиай. ду хона 5x20 ва ба 3 хоб ва 4x20 ба 3 калидор 1.5x2 3 хона битон рехтагӣ 6x3. WhatsAppшон +7 занг бизанен, муроҷиат кунен. масҷид, мактаб, мағоза наздики ҳамин хонада ҳастай. алишам мешавад ба портер. оғили 15 метра дорад, деэтажа. занг бизанен дӯстон, масаки алишам мешавад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар 4 этаж 35 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе, дар бозори Зелёни бозор назди вазорати маориф. ҳамуҷа ҳастае ку бачаҳо, марди корбозор мегӯянд ку ҳамуҷа харид. вазорати маориф 475 000 сомон нарх. WhatsAppшон 883 да занг мезанен, маслиҳат мекунем, мегирен. кондитсионер дора, телевизор дора, холодильник дора, микроволновка дорад. хона ба тамоми ашёҳояш фурӯхта мешавад фавран бо нархи 475 000 сомонӣ. боз иншоалло муомилаи хуб мекунанд дар шаҳри Душанбе, дар назди бозори Зелёни. муроҷиат карда маъқул боша хонара, квартирара рафта харидор кунед бачаҳои азиз. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Хуҷанд яккомната квартира дар 4 этаж 15 метри квадратӣ 27 микрорайон. нархаш 140 000 сомонӣ. барои муроҷиат дар WhatsApp 928 занг бизанен бачаҳои азиз.
чахчах карда бигирен. ана ҳамин квартира ремонти квартира фасон, хонаҳо зур, яккомната, халаденикам доштааст. инам ҳоҷатхона, ина хонаҳои дигар. хулоси гап дӯстон, занг бизанед, масъала кунед. ба хотири пешрафти канали Хонатж лайкотонро ҳатман дар ҳамин навор бизанед. хулоси гап, подписатсияро ҳатман ва ҳатман карда монед. роҳе кунед бачаҳое ки хонахар ҳастанд, канали Хонатж дар хизмати шумо ҳай. тарафҳои воситаи клуб рафта навор мекунем, фурӯшта мегузорем дар канали Сауду ТВ ва Хонатж. панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ секомната, масоҳаташ 3 сотих дар шаҳри Истаравшан қарор дорад. маҳаллаи Зафар назди мактаби Пушкинда қарор доштад. ана ҳамин хона бояд фавран чӣ шавад? Савдо карда шавад. беҳад хонаи зур, проекти замонавӣ, манзили истиқоматӣ воқеъ дар шаҳри Истаравшан, маҳаллаи Зафар. ҳавлӣ пурра аз таъмир бароварда шудагиай. хулоси гап, ягон ремонт намекунем дӯстон. ҳамин рақамҳои ватсап да муроҷиат кунед, бо шумо да видеои хонара чӣ кор мекуна, роҳитон мекуна. хулоси гап бачаҳо, гапа зиёд намекунем, занг бизанеда чахчах кунем. мегзарем ба шашум эълони рӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки секомната, масоҳат 6 сотих дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Боғпарвар будааст. бо нархи 85,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ватсапшон ахириш 10-11 да муроҷиат мекунед. хона дар деҳаи Баҳор, яки Боғпарвар будааст. очовар номи ҳозира ки пешина ҳамин хел хулас мебошад. дар наздикии ҳамин хона бунгоҳи тиббӣ, мактаб ҳам ҳастай мегӯяд. ана ҳамин хонаи дидесен бояд бо нархи 85,000 савдо шавад. боз битонҳо ин тараф барои хонаҳои дигар рехтагӣ тайёрай. ҳатман ва ҳатман дар комментария нависен бачаҳо, лайки чандама шумо заден. интизори комментарияем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки хонаи фурӯшӣ 4 комната 6 сотих замин дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. биза лайка шербача, подписатсия ками смс автоматик хида мерава вақти хонаи арзон мондум. нашоти хона дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол бо нархи 180,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо хишти пухта хонара вардоштанд. ин тараф гирди хонара маҳкам кардан, дарвозара мондан, бочкаи оба оварда мондагианд дӯстон. хона коробка. хонаи фурӯшӣ шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол қарор доштааст. хоб 4 дар хона, ҳамом дар даруни хона ҳастай. маълумот пуррара занг зада бигирем бачаҳо. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 4 комната, масоҳати ин хона ҳам 6 сотих дар шаҳри Леваканд, сарбанди пешина, деҳаи Нурафшонда қарор дорад. дарахтони мевадиҳанда, ҷойи обнок, 170,000 сомон нарх. ана ҳамин хона бояд чӣ шавад? фавран фурӯхта шавад. ҳамин нафарое ки хона роҳӣ мекунем бачаҳо, не толка Хонатж ва Сауду ТВ, ҳамин кадомеда роҳӣ мекунен, видеонавор карда фасон карда роҳӣ кунен. худохоҳад ба видео иншоалло беҳтарин мешавад. тамошобиноам хушвақт мебинанд, ҳамин хонаҳоро мебинанд. ҳай ба видео сади накунен, хуб айда бачаҳо. ҳамин гап дуруст аст, ростша бигем. нашоти хона маълумоташа бигирен, лайкотонро ҳатман занен. навор тамом мешавад. чизе бошад дар шумо роҳӣ кунем бада дар ватсап имо. ҳамин рақамҳои 987. худохоҳад 24 соат кор мекуна. лайк мезанен, подписатсия мекунен. акл лайка бисёр гуфтем бахшиш бачаҳо азиз. чӣ хеле ки шумо дар коммент нависен, зангм заден, аз куҷо то чанд сума ҳаракат карда мо навор кардем. аз рӯи хоҳишҳои шумо, ин тараф кори шумо қадилист аст ки рӯи ки бачаҳое ки хонахар ҳастанд. хай бачаҳо, эҳтиёт кунед, навора далчи тамошо кардан бигирем.